ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ман Саидмурод Давлатов ба ҳамаи он шахсоне ки мехоҳанд ки фарзандашонро дар сатҳи байналмилалӣ илм диҳанд, ба ҳамаи он шахсоне ки орзу доранд ки мехоҳанд ки калон шаванду шахси дунёгир шаванду мутахассиси сатҳи байналмилалӣ шаванд. ҳамватанони азизу гиромӣ, ба ҳамаи шумо расонида ҳастам ки ба туфайли 30-солагии иде истиқлолияти ватани азизамо мо мактаби Оксфорд нархи омӯзиши байналмилалиро 50% арзон кардем. марҳамат намоед ба мактаби Оксфорд.